Ба хок гуфтам аз мақоми модар, уқёнусҳоро нишонам дод. Ба об гуфтам аз мақоми модар, каҳкашонро нишонам дод. Ба бод гуфтам аз атри оғӯшаш, машоми биҳиштро масти шамими хеш кард. Ба оташ гуфтам аз ҳарорати ишқаш, арақи шарм бар ҷабини хуршед бикашид. Модар яъне шам, яъне табассуми гаронбаҳо дар оинаи ишқи илоҳӣ. Туро дӯст дорам ба андозаи ҳамаи меҳрубониҳоят. Ту насиме ҳастӣ дар хаёли дилангези субҳ, парастӯи сабукбол дар осмони хушбахтӣ. Бори дигар тамоми шуморо барои ба барномаи мо омадан хушомадед мегӯем ва аз номи муассисаи давлатии телевизиони Сафина гулҳои баҳориро тақдими шумо месозем. Ҷони модар, ҷонам нисори модар, эй вой ҷони модар, ҷонам нисори модар, гум мезанад дилам гум андар хумори модар, гум мезанад дилам гум андар хумори модар. Овози форамашро, чашми гунаҳрамашро, овози форамашро, чашми гунаҳрамашро ман ёд мекунам, ёд дур аз канори модар, ман ёд мекунам, ёд дур аз канори модар. Бори дигар модарони азиз, ин идро бар якояки шумо муборакбод мегӯем ва дар зиндагӣ ба шумо танҳо сарбаландӣ, хонаободӣ ва хушбахтиро хоҳонем. Бале, бародарону хоҳарони азиз, дар ин рӯзи бисёр зебо, дар ин рӯзи баҳорӣ бусидани дастони модарро, табрик гуфтани модарони худро фаромӯш накунед, зеро ин лаҳзаҳо метавонанд яке аз лаҳзаҳои ногуфтанӣ дар ҳаёти модаратон бошанд, яке аз лаҳзаҳои беҳтарини ҳаёти модаратон ба ҳисоб раванд. Шод бимонед. Ман ёд мекунам, ёд дур аз канор.